салом бинандагони гиромӣ, шумораи навбатӣ аз силсила намоиши ганҷи бебаҳо манзури шумост. Дар намоиши имрӯза тасмим гирифтем доир ба як узви бадани инсон, вазифаҳои он, бемориҳои мансуб ба ин узв суҳбат намоем. Ин узв дар қисмати рости бадани инсон дар сатҳи поёни ҷигар ҷойгир буда, шакли халтаи байзавӣ аз андозаи тухми мурғ хурдтар дошта, дар он моеи часпаки сабзранг сафро ҷой гирифтааст. Албатта аз рӯи ин маълумоти кӯтоҳ фаҳмидед ки инҷо сухан аз боби талха ё талхадон меравад. талхадон чӣ гуна узв аст? Кадом вазифаҳоро иҷро мекунад? Пеш аз ба ин саволҳо ҷавоб гирифтан, биёед аввал пурсон шавем ки мардум доир ба ин узв чӣ медонанд. талха дар вақти хӯрдани хӯрок ва ҳазм кардани хӯрок талха ҷудо мекунад ва он барои тез ва босифат ҳал шудани хӯрок ёрӣ медиҳад. яъне аламут чиз ба хӯрок гашта хӯрока мулоим мекунад. хӯрокша ҳал мекунад. мисоле ки ҳал накардагар дар мисол санг пайдо мешавад дар талхаш. мисол ҳам чизо пайдо мешавад. ҳар касал гирифтор мешавад. ҳал намешавад, мисол дамш мебурад. ҳам чизо гирифтор мешавад. Не знаю. Ничего не знаю. Касалия ва шанайдмон талха вазифаи ва мебара мегуфтан. Ошқадон да хуроки мерако ҳай ҳалкан вазифа шебара. Ахил вақт меша ки бо ин вазифа ду инсулин ам мебара. Ва набоша инсулинш қан касал меша меган. А бе талха одамо зиндагӣ карда метавонад. мегӯянд ки талха метавонад дар одам набошад вақте ки санг пайдо шавад ё ягон из пайдо шавад, талхадонро бурида мегиранд ва функсияи талхадонро худи ҷигар иҷро мекунад. вале дар ин ҳолат ба ҷигар каме яъне масъулият зиёдтар мешавад. дар ин ҳолат инсоне ки талхадонашро гум кардааст бояд тезтар зудтар сари вақт хӯрок хӯрад ва ҳамон барои ҳал шудан бошад. лекин бе талхадон ҳам одамо ҳазорҳо одамо зиндагӣ карда умри дароз дода мебинанд. Это в основном происходит, когда сухую еду употребляешь, когда только сухомятку, вот эти фастфуды. Недавно была у врача, и он как раз таки сказал, что нужно сначала принять хотя бы 2-3 ложки супчика, потом уже кушать все, что вы хотите. вазифаи талхадон барои аз ҷумла яке аз вазифаҳои хеле ки илми тиб исбот намудааст, яке аз вазифаҳои муҳимро дар организми инсон ба ҳисоб меравад ки ба воситаи барои ҳазм намудани хӯрок дар меъда ва дигар вазифаҳои муҳимро иҷро менамояд. мисол барои дуруст, яъне ки барои дуруст вазифаи худро анҷом додани вай аз ҷумла ҳамон як меъёриҳое ки дар организми инсон ҳаст бояд ҳамон меъёриҳо риоя карда шавад. мисол мақсад ҳазми хӯрок аз ҷумла ба воситаи ҳамон талхие ки ҳамон ғадуди дар зери талхадон мавҷуд ҳаст ба воситаи ҳавай барои ҳазм намудани хӯрок вазифаи муҳимро иҷро менамояд. Желчный пузырь, в общем-то, играет большую роль для здоровья человека. Через него желчный пузырь накапливается вся грязь, которая скапливается, она объединяет. Если она лопнет, она создает довольно неблагоприятную, так сказать, ситуацию в организме человека. Может быть, даже с смертельным исходом. чун ҳамеша мададрасони мо кормандони соҳаи тиб мебошанд. барои ҷавоб гирифтан ба саволҳои вобаста ба талхадон, вазифа аҳамияти он барои организми инсон муроҷиат мекунем ба мутахассисон. талхадон ин як узве мебошад ки дохил аст дар даруни ҷигар. ин як ҳавз аст. ин як гӯё ки резервуаре ки талхе ки дар даруни ҷигар ҳосил мешавад дар даруни талхадон дар вақти муайян як сифату шумораи он ба як сатҳи муайян мерасад, баъд дохил мешавад ба рудаи дуғозангушта барои ҳазм кардани он хӯроке ки мо истеъмол мекунем. ва фаъолияти талхадон бисёр вақт вобастагии зич дорад ба он шумораву таркибе ки хӯрокое ки мо истеъмол мекунем. ва дар ҳолати физиологӣ агар барои ҳазм кардани хӯрокҳои мо талхадон роли муҳима мебозад, ҳамчун бо тарзи муқаррарӣ ва метавонад дар вақти риоя накардани меъёри хӯрок, дар вақти надонистани таркиби хӯрок ё ин ки дар вақти бисёр ҳам
ҳатто аз вақти истеъмоли хӯрок метавонад оварда расонад ба табоҳшавии кори талхадон, ҳатто ба маҷрои даруна ва берунаи талхагузар. талхадон як чанд фаъолият дорад барои организми мо, аз он ҷумла худи талха. талха дар ҷигар истеҳсол карда мешавад ва ҷигар ҳуҷайраҳо дорад, ҳуҷайраҳо гепатоцитҳо. Гепатоцитҳо ду қутб доранд. як қутбашон қутби синусоидӣ ва дигар қутбашон қутби билярӣ мегӯем. аз қутби синусоидӣ хун дохил мешавад ба даруни ҳуҷайра ва ҳуҷайра дар онҷо аз ин хун қисмҳои заруриашо мегирад ва талха пайдо мешавад. ба қутби билярӣ ҳуҷайраи ҷигар, баъд ба аввал ба найчаҳои борик, баъд ба найчаҳои васеъ, баъд ба як найчаи калон, ина мегӯянд халедох, ба талхадон мерезад ва дар талха ҷамъ мешавад. муддати зарурӣ вақте ки мо хӯрок масраф мекунем, хӯрок истеъмол мекунем, талхадон кашиш мехӯрад. аз боло сигнал мебиёд аз мағзи сар ки шумо хӯрок хӯрдед, талхадон кашиш мешавад. талха бо роҳи талхагузар бо воситаи халедох ба рӯйдаи 12 ангушта мерезад ва яке аз фаъолияти асосии талха ин эмулгатсияи равғанҳо, яъне барои ҷабиши равғанҳо зарур аст талха. без талха ягон намуди равған ҷабида намешавад. талхадон дар моҳии амфибияҳо, хазандагон ва паррандагони калони шикорӣ хуб инкишоф ёфтааст. дар мушҳо, каламушҳо ва хояндаҳо вуҷуд надорад. акнун мегузорем ба саволи дигар. мебинем ки аксарият аз халалдор шудани вазифаҳои талхадон шикоят мекунанд. мегӯянд ки аслан истеъмоли берабти хӯрок ба ин мусоидат мекунад. оё ин дуруст аст? пас чӣ талхадонро ба беморӣ дучор мекунад? дар бадани мо ферментҳое ҳастанд ки баъди истеъмол кардани хӯрок онҳо оварда метавонанд мерасонанд бо усули кимиёвӣ як манфиати мусбиро барои ҳазм кардани хӯрок, ин ё он намуди хӯрок. вале дар он вақте ки мо рафту новобаста аз он ки бадани мо, узвҳои мо метавонад оварда расонад ба ҳазмкунӣ ин ё он намуди хӯрок, агар ки аҳамият надодем, нисбати меъёри хӯрок агар аҳамият надодем, нисбати сифати таркибии хӯрок аҳамият надодем, ин оварда мерасонад ба зидшавии маҳлули талха, яъне ғафсшавии маҳлули талха ва оҳиста оҳиста ба корношоям ё ин ки ба пасту баланд рафтани он ферментҳое ки вазифаҳои махсуси худро доранд, махсусан байни холестерин ва литситин, ки литситин ин ҳосил мешавад барои ҳазм кардан ё ин ки барои об кардани холестерин ва вақте ки мо ғизое ки бисёр ҳам таркибаш калорияи баланд дорад ва доимо истеъмол карда мешавад ва роҷеи ҳатто вақти истеъмол кардани ғизоро мо риоя намекунем, оҳиста оҳиста оварда ба ғафсшавии талха ва ба мубаддал шудани талха ба лойқа ё ин ки ба забони мо сладжи билярӣ мегӯянд, билярни сладж. ва дар оянда ин лойқае ки пайдо мешавад дар қаъри талхадон, дар қаъри ё ин ки дар маҷрои даруна ва берунаи роҳҳои талхагузар оварда мерасонад ба пайдоиши санг. маълум мешавад агар дар шахс чунин аломатҳо мушоҳида шаванд, пас бемор бояд чораҳои фаврии табобатро андешад. вале кадом бемориҳо мансуб ба талхадонанд? талхадон як чанд касалиҳо дорад. касалиҳош бисёриш вобаста ба фаъолияти ҷигаранд.
аз он ҷумла пайдоиши санги талха. инам вобаста ба фаъолияти ҷигар аст. вақте ки ҷигари мо талхаи бой аз холестерин ва ё калсию билрубин истеҳсол мекунад, инҳо аввал дар шакли слаҷ ё ина чирк мегӯянд, ба русӣ гиряз мегӯянд, ба лотинию ба англисӣ слаҷ мегӯянд. аввал ба шакли слаҷ таҳшӣ мешавад ва оҳиста оҳиста метавонад ба санг табдил шавад. сангҳо ду намуд мешавад: сангҳои холестеринӣ ва сангҳои билрубинӣ. сангҳои холестеринӣ бисёр мулоиманд, сангҳои билрубинӣ сахтанд. онҳоро бисёр нисбати холестерин сахтаранд. хуб, пайдоиши санги талха инам аз бемориҳои ҷигар вобаста аст. аз худи талха хеле кам вобастагӣ дорад ва санги пайдо ки шуд, метавонад санг сабаби колика, сабаби дарди сахти таги зери қабурғаи рост гардад ва сабаби пайдоиши холецистити шадид шавад, илтиҳоби талхадон ва ҳатто агар дуру дароз ба духтур наравад, метавонад ки сабаби пайдоиши чирк шавад дар талхадон. вақте ки беморони мо муроҷиат мекунанд баъди гирифта рафт намудани талхадон, вақте ки мо мегӯем ки не ҷигари шумо беморӣ дорад ё ин ки як бемории рефлюкси гастроэзофагалӣ мегӯянд ё ин ки дуодина гастралӣ мегӯянд ки вобаста дорад ба ҳамон ташарруте ки аз ҷигар ҳосил мешавад ва мерезад ба рудаи 12 ангушта ва баръакс мегардад ба ҳавзчаи меъда. ҳатто баъзеҳо мегӯянд ки маҳалли ман талхадон надорам, талхадони ман ҷарроҳӣ карда шудагиаст, талхадон гирифта партофтааст. лекин он функсияи ҷигаре ки талхаро ҳосил мекунад ва бо воситаи маҷроҳои даруна ва берунаи талхагузар мегузарад ба рудаи 12 ангушта, он дигаргун шудагӣ нест, ба ғайр аз оне ки вақте ки организм, вақте ки мо талхадонро гирифта мепартоем, агар нишондод дошта бошад, агар ба ҳолати табошавии худи талхадон дар давоми аз 2 то 3 моҳ анамун сифату шуморае ки дар ҷигар ҳосил мешавад ва мерезад ба рудаи 12 ангушта, организми мо мутобиқ мешавад ва одамон дар он боқимондаи умре ки доранд бе талхадон зиндагӣ мекунанд. бо дигар бемориҳош ин палип ҳам холестерин метавонад сабаб шавад. палип вақте ки дар девор часпидааст, палипҳо ҳам ягон зарари надоранд. вақте ки неки агар калон шаванд ва хатари ба саратон табдил шавиш бошад, он вақт ҷарроҳӣ кардани доктор. дигар ҳолатҳо метавонад бо ин палип ҳам гарданд. бо якчанд бемориҳои дигар дорад ба монанди холестероз. вақте ки дар деворҳои талхадон холестерин бо намакҳои холестерин дар деворҳош ҷабида мешаванд ва деворҳо шах мешавад. ҳатто баъзе намудош ҳаст ки то фарфорови ба монанди чинӣ мешавад, фарфорӣ мешавад. инам яке аз бемориҳои талхадон. холестерин ҳамчун ҷузъи асосии сангҳои заҳра соли 1769 аз ҷониби Пулете Лассал муайян карда шудааст. духтур онро муми сафед номида буд. соли 1815 химики органикии фаронсавӣ Мишел Шевреул мафҳуми холестерин, холи сафро, стерол, чарбуро ба илми тиб ворид кард. ҳангоми пайдо шудани санг дар бештари маврид ҷарроҳӣ пеши назар меояд, вале дар тибби имрӯза парҳез ва истеъмоли доруҳо усулҳои аввалияи табобати ин беморӣ дониста шудааст. дар ҳолати бенатиҷа будани табобати аввалия зарурати бо роҳи ҷарроҳӣ табоб кардани он пеш меояд. ҷарроҳии санги талхадон бо ду роҳ анҷом мешавад. яке ба таври боз ва дигаре бо равиши лапароскопӣ. ин ҷарроҳиҳо чӣ фарқият доранд?
бартарои ҷарроҳии инноватсионӣ бо воситаи технологияи инноватсионӣ ё ин ки ҷарроҳии лапароскопӣ аз ҷарроҳии муқаррарӣ дар он аст ки агар дар вақти ҷарроҳии муқаррарӣ мо он шикамро буриши зиёде ки оварда мерасонад ба баъзе ноҷуриҳои баъди ҷарроҳӣ дар вақти ҷарроҳии лапароскопӣ дида намешавад. Яъне бо якчанд сурохӣ шумо метавонед ҳамон ҳаҷми ҷарроҳие ки бо тарзи муқаррарӣ мегузаронед ҳамонро гузаронед. барои мо мушкил аст, ин дар солҳои аввал мушкил буд нисбати гузарондани ҷарроҳии лапароскопӣ. ҳоло бошад мо одат кардем бо истифода барои технологияи нави муосири ҷадид ба бемор бошад натиҷаи хуб дар кор. барои ба натиҷаи хуб ноил шудан он ҳам нишондод дорад. на ҳама бемориҳоро бо воситаи эндаҷарроҳӣ ё ин ки ҷарроҳии лапароскопӣ ҷарроҳӣ карда мешавад. ҳатто ҳамаи бемороне ки ба ниёз доранд барои рафт намудани талхадон, вақте ки мо бо ҷарроҳии лапароскопӣ мегирем, мо ба онҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ нишон медиҳем ки агар дар вақти ҷарроҳӣ ягон мураккабӣ пеш ояд, мураккабии техникӣ бошад ё ин ки дигар мураккабӣ агар бошад, мо мегузарем бо тарзи муқаррарӣ ки то ҳол дар рӯи дунё ин ҳамчун дар чорчӯбаи қонуни тиб то ҳозир дорад. сангҳои талха сангҳои холестеринаш вақте ки сангҳои каманд, сангҳои хурданд, бо воситаи доруҳо тобат мешаванд ва аз 10 нафар беморе ки бо воситаи доруҳои зидди санг тобат мешаванд, 3 нафараш метавонад сангҳош пурра нобуд шавад. دیگه قسمی زیادش افسوس که نه همه بیماران با این توبت گرفته میشوند. دیگه وقتی که شخص سنگ دارد این معنی نداره که باید که همون روز رود جراحی کند. سنگ ها میتونن مدت های سالهای دراز در تلخدان گردد و یگان سبب یگان درد شکایت از طرف بیمار نگردد. فقط وقتی که سنگ راههای مجرای تلخه را محکم میکند یا مجرای تلخدان را محکم میکند و التهاب پیدا می شود، اون وقت به جراحی نیاز دارد. دیگر سنگ ها میتونند کسالان بیماران سالهای دراز، سالهای طولانی با واسطه همون تلخدان سنگدارشون کردند. سالهای پیش دوره های پیش وقتی که اولتراسادا نبود، تشخیص سنگ دشوار بود، همه با واسطه رنگین وای میکردند. نه همه کس با تشخیص دکتر میرفت. اون وقتی که 80 میدر اومد 90 میدر اومد وفات میکرد، بیاپسی اوتوپسی میکردن، یعنی میکشوده میدیدن که سنگ بسیاری در تلخدانش گشته است. بعد دیگر خاصیت سنگ این است که سنگ اصلا در بین زنها بسیارتر است نسبت مردا. 1:8 1:10، یعنی 10 نفر زن سنگ پیدا میشه، 1 نفر مرد تنها بعد میتونه به سنگ گرفتار شود. буд доир ба табобати бемориҳои мансуб ба талхадон. вале масъалаи асосӣ пешгирӣ аз беморист. духторон чӣ тавсия медиҳанд? роҳҳои пешгирӣ аз худи ҳар як шахсият вобастагӣ дорад. аввал мо бояд аҳамият диҳем ба он хӯрокҳое ки истеъмол мекунем, ба килокалорие ки ворид мешавад ба бадани мо бояд баъди истеъмол кардани хӯрок дар фикри он бошем ки ин энергие ки дар бадан дохил шуд бо чӣ тарз мо метавонем онро ба як коэффициенти кори фоиданок оварда расонем ва дар бадани мо оҳиста оҳиста он тағйиротҳои куллие ки дар худи ҷигар дар роҳҳои талхагузар мешавад ё ин ки камтар расад ё ин ки тамоман. чунки бисёр шаҳрвандони мо вақте ки ташхис мегузаронанд вобаста ба он типе ки доранд, яъне он типи оддии муқаррарӣ чихеле ки қайд кардем, агар рафту дуру дароз хӯрокҳои серғизо истеъмол кунанд, ин
оварда оҳиста оҳиста мерасонад ба чарбзеркунии ҷигар, стеатози ҷигар. ва дуруст бояд дарк кунем ки стеатози ҷигар, чарбзеркунии ҷигар дуру дароз агар давом кунад, оварда мерасонад ба фибрози ҷигар. дуру дароз фибрози ҷигар, табохшавии бофтаи ҷигар оварда мерасонад ба циррози ҷигар. шарт нест ки циррози ҷигар вобаста бошад ба ин ё он намуди вирус. ва дуру дарозмуддат шудани циррози ҷигар оварда ҳатто мерасонад ба бемориҳои омосӣ, гепатоцеллярни карсинома. санг ин бисёр вақт ин санг ирсӣ ҳам мешавад. вақте ки тағйироти мубодилаи моддаҳо ирсӣ аз модар ба фарзанд ё аз падар ба фарзанд дода мешавад, инро пешгирӣ карда намешавад. лекин бояд яке аз сабабҳои асосии пайдоиши холестерини, сангҳои холестеринӣ ин фарбеҳист. барои ҳамин мо кӯшиш кунем ки фарбеҳ нашавем, мо кӯшиш кунем ки ҳаракати ҷисмонӣ дошта бошем, кӯшиш кунем ки хӯрокҳомо хӯроки солим бошад, яъне хӯроке ки дар як рӯз 3 маротиба хӯрок хӯрем, пур нахӯрем, сер нахӯрем ва хӯроки мо бояд мувофиқи талаботи организми мо бошад. калорияҳое истифода барем ки миқдори калориямо ба ҳамун сарфе ки мо мекунем баробар бошад. бинандагони гиромӣ, маълум шуд ки мо бояд ба ин узви ҳаётан муҳим низ аҳамияти ҷиддӣ диҳем, ба тавсеяи мутахассисон гӯш диҳем ва қоидаҳои беҳдоштро риоя кунем. бо умеди он ки шумо низ пайваста ба ганҷи бебаҳо, яъне саломатии худ аҳамият медиҳед, намоиши имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. шумораи навбатии намоиши ганҷи бебаҳо ба анҷом мерасад. ҳамеша солиму бардам бошед. то боздид.